рӯзи 11 ноябр додгоҳи Исмоили Сомонии пойтахт як сокини 36 солаи шаҳри Душанберо бо ҷурми ташкил ва нигаҳдории фоҳишахона айбдор карда ӯро ба пардохти 40 000 сомони ҷарима муваззаф ва ҳамзамон бар асоси қонуни Авф ӯро аз толори додгоҳ озод кард. додгоҳ мегӯяд ҳадди ақал дар 3 ҳолат ин хонум як манзили иҷораро дар маркази пойтахт дар тӯли 3 рӯз бар ивази 80 то 120 сомонӣ барои мулоқоти маҳрамона пешниҳод кардааст. ҳамкори мо Сарвинози Рӯҳуллоҳ ки дар мурофиаи додгоҳӣ ширкат дошт ҳоло дар хат бо мо аст. Сарвиноз салом, хоҳиш мекунам шароити боздошти ин хонумро шарҳ бидиҳед. боздошт аввалҳои моҳи августи соли равон рух дод. Мақомот гуфтанд ки ин зани 36 сола бо мақсади ба даст овардани маблағи як хонаи иҷораро дар маркази Душанбе барои мулоқоти маҳрамонаи афроди мухталиф пешниҳод мекард. зимни содир кардани ҳукм додгоҳ пушаймон шудани ин хонум модари 3 фарзанди нобулиғ буданашро ба эътибор гирифта нисбаташ қонуни Авфро татбиқ кард. Сарвиноз, соли ҷорӣ мо дар бораи шурӯи як амалиёти вижеи Вазорати умури дохила дар амри ба истилоҳ мубориза бо ҷиноятҳои ахлоқӣ хабар дода будем. ин қазия ҳам ҷузве аз ҳамон маърака аст? бале, моҳи июни соли ҷорӣ вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода бо изҳори нигаронӣ аз афзоиши ба гуфтааш ҷиноятҳои ахлоқӣ ба мисли танфурӯшӣ ва ташкили фоҳишахонаҳо як амалиёти мубориза бо ҷиноятҳоро ба роҳ монд. дар 3 шабонарӯзи аввал беш аз 500 фоҳиша ва даллаҳо дастгир шуданд. моҳи баъд кумитаи занон гузориш дод ки дар Тоҷикистон имсол 194 фоҳишахона ошкор шудааст. айни замон бояд гуфт хиромон ки аз рӯзи аввали шурӯъи ба истилоҳ амалиёти ҷилавгирӣ аз ҷиноятҳои ахлоқӣ матбуот ва ҳам фаъолони ҳуқуқи башар аз поймошавии ҳуқуқи муттаҳамон асосан духтарҳову занҳо дар танфурӯшӣ айбдор шуда хабар медоданд. худи амалиёти боздошту ба ҷавобгарӣ ҷалб кардани онҳо дар баъзе маврид бо латукуби онҳову нақси қонун сурат гирифтааст. ба қавли фаъолони ҳуқуқ аксари ин хонумҳо шояд мисли хонуми имрӯз дар додгоҳ ҳозир шуда аз ночорӣ ба чунин кор даст мезананд. мизони бекорӣ ва мушкилоти иқтисодӣ маҳз дар миёни занон баландтар аст ва маъмулан хонумҳои дастнигару танҳо ва соҳиби фарзанд маҷбуранд ба ин роҳ раванд то ки шиддати иқтисодиро дар хонаводаҳояшон камтар кунанд. фаъолони ҳуқуқи инсон мегӯянд ки бо падидаҳои мисли танфурӯшӣ ва ё ҳамон ҷиноятҳои ахлоқӣ на бо роҳи муҷозот балки бо роҳи эҷоди ҷойи кору барномаҳои иҷтимоӣ мешавад мубориза бурд. ташаккур, ҳамкорам Сарвинози Рӯҳуллоҳ буд.